Ассаламу алейкум. Хеле ки гуфтем у ҳафта як ҳафта вақт гуфтем шо барои дархост монда. Хато мекунам 12 кас, яъне ки 12 намуди портеру 12 та дархост кардаги, аммо 12 та дархост ҳамин видео мебинтон. Якта озу мерим дальше ба дальше. Сони бо дигар видеоям мегӯям барои ки дархост монда. Аммо дархост тагаш бе таги ҳамон видео коммент навистон, дархост навистон. Агар якта алои дархостон мегирем. Рафтем. Мана якумин дархости портер самосвал буд. Мана портер самосвал 2014 сяди 125,000 гуфтосиян. Боз савдо мешавад. Рафтем салон ба вагонне. Намудои обшивка до электропакет центр замоко, обшивка минҷаш камтар шикастагӣ. Хай паят када бо тема када мешавад, лекин ҳамтуш бе нақс. Сони бо дони вай минҷаш вай будааст. Камтар. Намудои салон сидениҳош хай мешавад шишта иншолло. Спалкаш ҳаст, потолока обшивать кадаги, руль обичный. Калит ҳамин бисмилла. 140,000 нишон додост. А приборо так обогрефи вай будааст. Ба кевинка ҳай халос. Скорость механик шиштаи намуди бирка. Намудои бирка. Протектори баллони пеш беҳтарин. Протектори баллони пуштам зӯрмӯи чоҳошам ҳай баллоншанда. Мани намудои рамаша ранкадагиҳо. Мана намудои метеоро. Чандтон ашмон не. Мани самосвала бортошу баланд кадаги, борта ранг кадаги. Кани атинковкаш чи? Атинковкаш аз они худаш. Атинковки навзадаги не, атинковка аз они худаш. Намудои пушт. Так. Агар обшивкаҳои тарафи пассажирам камтар манҷаҳош камтар чақагиша неки торпедаш тоза будааст. Сидениш дардагиш нестасу камтар дохчаҳо ҳай. Мана инҷа бо камтар чақаги ҳай. Хоб ҳозир маълумоти ба такрор мекунем. Вагон 2014 сиарди 125,000 кисам бо савдо мешавад. Портер самосвал. Рафтем дархости навбатӣ ба. Мана дархости навбатӣ спринтер вагонни спринтери мусофирбаркашон, яъне ки дархост шудаги мотор 316 вагон нефтосян 240,000 кисам бо савдо мешавад. Хуб рафтем салон ба. Намудои обшивка электропакетто центр замоко. Намудои салонои пеш ва сидениш чихол будааст. Намудои салоно, намудои приборо. Солаш чанд? 2016 будааст. Пробег 343,000 та нишон додош. 343,000 будан? Муд. Родной 343,000. Так. Протекторои баллонои пеш беҳтарин. Протекторои баллони пуштам този зӯр. Мана намудои берун. Ин намудои салонои аз они пушт. Гуфтасиян ки 18 каса гишта мумкин. Худоя. Бисмилла. Намудои пушт. Мана хай агар дархост кунам, мана мехелака видео када метим шоба. Сидениҳо, полчаҳо ҳамаш беҳтарин. Дунаш оранҷои рангзадагӣ будем. Ҳозир ба маълумот такрор мекунем. Вагонни 2016 гуфтам. Мотор 313 958 55 44 240,000 кисам боз савдо мешавад. Рафтем дархости навбатӣ. омадам дархости навбатӣ. Ята бародар гуфтанд ки фақат портеру легковой мегиртоме я барои ин ваям калонашон гиртом гуфтанд. Хай малиш Атеко 2015 автомат мотор
мотор 224 кусян 390 390,000 кусян боз савдо меша. Рафтем салон ба намудои обшивка, электропакетҳо ҷӯшанда, намудои салон, сидени, спалка, спальник ҳамаш ҳаст. намудои торпедо тозиза, ман ин приборонда хай ман ба ношинос чизо ҳаст. Пробегаш намедонӣ чанд қадар? масали пробегшо кисан ки радно ини худаш вай ки дигини сброс додагӣ не мани мультирул будааст мана зиҳош хай худотон медонтун сарфа мебитам афсус ман сарфа намеям. мани намудои паталокош хай худотон медонтун одамое ки ҳамин чиза истифода мебарам медонам барои зиракор. сидени сеҳроб тева сидениҳош лифтор ба асосан ҳам тушинем агар боло хез кард фромагар пуштакин шишт беҳтарин. балоно протекторош балонои пушта протекторош мани намудои рамош пушташанда мехелаковая подъёмникашай мехе подъёмник дорад. ҳамин арои дархосте бародар, агар шуоям дархоститон сапаскошам будааст. ман сапаскоҳай балонои гуфтем балоно тоза протекторои пушташ топа тоза инҷаш аккумулятор ба хиёлон балонои пешон протекторош тоза мани обшивки тарафи пассажирам тоза. ҳозир бояд ба маълумот такрар мекунем. вагон 2015 автомат мотор 224 752 390,000 кусян боз савдо мешавад. рафтем дархости навбатива. мана дархости навбати спринтер мешавад. спринтер грузовой автомат 2015 170,000 кусян боз савдо мешавад. рафтем салон ба автомат навистика. намудои обшивка электропакетҳо ҳаст. намудои салон, намудои сидени, спалкаш нест. потолок тоза. намудои торпедош тоза. приборо мана инҷанда чизоҳай кондитсионер, подогрев ҳамаш ҳаст. пробегаш чанд қадар? пробег 491,000 нишон додааст. 491,000 нишон додааст. рул обичный. соҳибашон мегӯянд ки балоно пачка, 4 балон пачка наҳпанав. мани худашам маълум. балоно протекторош наҳпанав. чӣ хеле ки соҳибашон гуфтан 4 балон наҳпанав. намудои бортор балоно хай балоно 4 балон наҳпанав шудаам протекторашам беҳтарин ҳолат мешавад. ҳамин намудои борти пушташ чанд то мегирад? соҳибашон мегӯянд ки борбардорӣ 2 тон мегирад. тарбиятае гуфтем тарбияда тоза. сидени чихол хай потолокҳои гуфтем тоза. ҳозир маълумоти бояд такрар мекунем. вагон 2015 765,058 170,000 кусян боз савдо мешавад. рафтем дархости навбатӣ. мана дархости навбатӣ вагон 2017 765,086 290,000 кусян дархост шудагӣ. спринтери боркашон допускатка, яъне ки дубалонагӣ унҷо бошастан. мана дарозаш мани 290,000 кусян. мотора шиштаи арои дархосту ҳамаша рафта мегирем. ду электропакет намудои инҷош хай чине чақоёмош чине яхарам. обшивки тарафи пассажирка, спалкаш нест. сидениҳо тоза чихол ма потолоко 194,000 пробегша нишон додааст. аинҷи приборо шонда ман ин чизо ҳаст. аинҷа сарфа нарафтем. кондитсионераш нест мечиқебоем. хай аз 194,000 авансувай бараф. торпедаҳош тоза, мана торпедаҳо тоза. намудои протекторои балонои пеш аз они протектори балонои пуш мана ду балонагӣ ҳар душам балонош този зӯр будааст.
намудои мошин полностью аз берин 519 CDI намудои даруни борд намудои дарунои борд вай телефон вай шуд шах шуд ин дигар телефон ки достем намудои обшивки ини тарафи пассажир торпедаошо гуфтим тоза ози бояба маълумотро такрор мекунем вагон 2017 796 290 1000 мотор 6таи спринтери грузовой двухскатка арёи дархост рафтем дархости навбатӣ